рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Хуш омаден ҳама каса ба канали ма. Подписчикои нав ҳама каса хуш омаден. Дӯстони азиз, имрӯз роҳ ба сӯи хонаи хуштоманам. Боз ҳавлӣ рафтистем, меҳмон омадистай. Ҳама каса боз ҳавлӣ меравем. Боду ҳавои тоза. Ҳаво камтар рӯз абрнок буд. Як камтарак борон борид дар тобистон. Боз ҳаво тозаи соф шуд. ҳавои гарм. Хай ҳавои тобистонии Тоҷикистонам медонен духтаро ки чӣ хел гарма, ки хушрӯвай. Баъд ҳавлӣ баландидай шамола кай ҷӯш беҳад хушрӯвай дар тобистон. Дар дег калон гандум ҷӯш. Баъзеҳо бо гандум куча, далда, чанд ном мегиранд. Ша анам хали тайёр кардиян бо навор када нишон мед. Духтаро ана каседа ки мефора ки ҳар моҳа маоши хича дошта боша. Ягон кас муҳтоҷ набоша ки ҳар моҳ маош шуд мебиёяд дилут пур мерави камбудиёта буд мекунӣ. Анами ширкати Атоми шумода шанс додестай. Духтаро осонай кораш. Биёин ҳамроҳи апай шаъло кор кунем. Беҳтарин наставники группашона анам хеле ёрдам метия. Ҳамаи духтарако даволния ёрдамшо метия. Нағз мефаҳмона. Номерош дар рӯи экранай муроҷиат кунен. Кори осонай. Танҳо як маротиба харид мекунен. Дар 6 моҳ 200 сомон харид мекунен. Тамом. Дигар хариду фурӯш надора, расходи зиёдӣ надора. Шумода ягон забон донистан дар кор неста, ягон роҳи дигар дар кор нест. Фақат як телефон, як ватсап, як интернет қати. Ҳамаи мо ҳамин интернета дорем. Метонем шумо бо ҳамин роҳ восита қати ҳар моҳа маоши худтона дошта бошем. Плюс бонус мегирен, туҳфа мегирен. ин беҳтарин шансай. Духтаро дер накунен ки ҳар рӯзи мо аввалин ки кор кардем маоши баланда мегирем. Иншолло ба наздикӣ дар Тоҷикистон кушода мешавад. Тезтарак ҳама маошошона мегира. Фарқ надора дар кадом давлати ҳам бошен, духтаро кор кардан метонен. Ба маҳсулотош номери як дар ҷаҳонай. Ами дорувош, маз, кремош ҳамаш номери якай, сифатш олияй. Чизе ки мехарем пушаймон намешавен. Духтаро танҳо як структура месозен, 2 одам мебиёрен, тамом бо ҳами соҳиби маоши баланд мешавен. Муроҷиат кунед, номеро дар рӯи экран. духтаро ина группаи апай шаълора диден. Анами группада марам ҳастам. Марам кор мекунам. Духтаро ма ҳоли гуфтума ки камтар вай кунам. Кора бисёртар сар кунам. Баъд шумода гап занам ки маам кор кардистам постоянӣ. Барои ки ма ҳозиражда ис канал, ис Атомира ҳардуша агар сахт биқапам наметонам, зурм намераса. ҷада духтарако ҳастанд. Айтани ма кор мекунам. Мара ёрдам метиҳанд. Духтарора регистратсия мекунанд. Анами группае ки апай шаълора ма шумода рекомендова дорум. Духтаро анами группадаи ма. Кадоме ки медроя кор мекуна, ҳамроҳи ма ҳастай. Духтаро бехавотир ма ҳастам. Барои ҳамин ҳамроҳи мо кор кунед, соҳиби ягон чӣ мешавен. раҳмати калон дӯстони азиз барои дастгириҳотон, барои суханҳои беҳтарин ки ҳамеша бо мо ҳастен. ҳазор раҳмат. омадем нами гилакҳои ҳамиҷара фақат мебинем ҳавасм мекуна. ҳамиқа гила нағз мебинем. духтаро бо ҳавли да гил корӣ кунӣ беҳад хушрӯ мешава. ҳавли хуштоманам дам ҳастай гил. бо иҷа гилош дигартара машкай халёбад. Хали пирожнӣ гирифтам. Магазин дуромадам ами кондитерский тарафи колхози Россия да кушодиам 5-6 та ҷодай якташ гирифтам. ҳамашам хали домашний бамазза ҳаканд. пирожниёи нами эклер, корзинка, картошка гирифтам. барои ки меҳмон омадагӣ буд. ма успед намекардам бупазам. ин иҷада гандум куча, гандум ҷӯш. беҳтарин хӯрокаям, хеле хӯроки болаззатай. хай ман нами обша фақат мехӯрам. мада маъқулай. ина духтаро хӯроки миллии тоҷиконаи худмон ҳам хе калорияш нағзай. бо кадоме ки дар ғарибӣ боша оли дилшон гум мезана. ма дар Қазоқистонам будам. духтаро мекардам дар видеом ҳастай ко гов қатӣ мекардам, почаи гов қатӣ мекардам, шиканба мехаридам, тоза кадагӣ мегирифтам, хайбо меҷӯшондам бо худам. чанд бор меҷӯшондам, обша мепарафтам, баъд гандум куча медохтамаш. иҷада духтаро гашничора дидам, ҳавасам кард. ира бинен чихе хушрӯ яхел биромадагия. сабзи хушрӯ. ҳавлӣ ба хучай боду ҳавош. иси олуҳо сирх шудестай. ина қариб хали пухтестай қариб омадай. удаф омадагимда ё сабз будан хӯрдум, қарапас кардам олу. ана идаф уже пухтай. ҳама хел хушрӯ шудестай. оли бисёр мебанда. баъд аи мегирем компот мекунем. аи джемам кунем ба мазза мешава. кисленки тиршак. иҷада бо клубникаи духтаро. клубника баста буда мисол. хай намихе духтаро хонаи мо намиҷай намихелай ҳавлимон. ҳавли
6 сотиқаи ҳамаи чиш дар хушрӯй дар як ҷой. ҳам агарод дора, ҳам хона, ҳам бо ҷои ки ягон чӣ мекорӣ, дарахт, ҳамаи чӣ ҳаста. иҷода оша сар кардем. қати зани ҳеварам ош кардистем. Бо меҳмон доштем оши алобӣ. чӣ хел оши алобӣ бамазза ҳай. مرحبا يا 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 مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا أشرق البدر علينا فاختفت منه البذور مثل حسنك ما رأينا قدت يا وجه السرور أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق النور أنت إكسير وغالي أنت مصباح الصدور مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسن. салом алейкум дӯстони азиз. ҳозир иҷа пеши родоми седаем тарафи асадуда жда дорем ҳомвлога канали ситорара. кадом мешиноса подписчикои ма ба фикр мамаш мешиноса. ҳозир мебиёям мебинем ай Россия омадан я встреча мекунем бо меравем. ина духтаро мақсудҷон ҳомвлога бачаш на мо омадем встреча кардем иҷада дидем на бо падарка овардай духтари мада Зайнабҷонда на мерем тарафи хонаи мода наздикаи хонашон я остановка раҳай пиёда омадем амиҷа гап заде канали ҳомвлогай ку духтаро на силквайша мемонам силкаша дароин духтаро канали ҳомвлог ҳаво хушро капкаб ина духтаро мо омадем ҳомвлог ба Зайнабҷона мишкача овардай падарка инай хали набори полотенца духтарамда овардай дигари духтарамда хушруча раҳмати калон ситораҷон барои иқа саргардонӣ шиданад ба духтаро иҷода ма дору вай карда будам заказ карда будам иҷода ҳозир мекушум витаминай кадоме ки Россияда витамин бигирен беҳтарин витаминай ва ваяй иммунитета баланд мекуна ҳама тарафай. ина духтаро ҳами витамине ки ма пастаяни мехӯрамша ба духтармам гирифтам ба худмам ҳозир калтия магния цинка д3 ҳамаш комплексай и амихе действитиш зурай мае хӯрдум 1 сол вообще гриппи силфа ягон хелам хали касало нашуда будам. ина ми зурай кадоми Россияда гирен ина дутае гирифтам қа қимат нестай 500 рублай 700 рублай. баъд инаи вечерни барои успокоительния аибу гирифтам заказ карда будамша ина парацетамол глитсин ҳами чизое гуфтам ай хай российский бук ваяда нағзай меё биёрама раҳмати калон ситораҷон барои ташвишое ки ма додам меҳнат карда гирифтӣ оварди қадрдонӣ кардӣ ҳазор раҳмати калон
дахтаро канали ҳомвлога медонед шумо кадомитон ки намедонем влога ранги канали май интереснеҳоз дар ватанай влогошон бу беҳтарини ҷолибтаринай силкаша мемонам дароен обуна шавен тамошо кунен пухтупазои зури бад мекунад осон тез паз ҳамаи чизо дорад каналишда то наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошед. Худованд ҳар як шуморо нигаҳбон бошад, дар куҷое набошед.